бузургворе ҳамроҳи шогирдонаш аз назди қабре мегузаштанд. дар ин вақт аз шогирдонаш пурсид: агар ин шахси дар қабр буда ба дунё дубора ояд, чӣ кор мекунад? шогирдон ба ҳар навъ ҷавоб доданд. доимо намоз мехонад, доимо роза медорад, доимо амали нек мекунад. хулоса шогирдон амалҳои хайрро зикр намуданд. устод гуфт: ба дунё омадани ин шахси дар қабр буда дар гумон аст, аммо рафтани шумо ба зери хок дақиқ аст. шумо ҳам мисли ӯ маргро мечашед, пас чаро амалҳои зикр кардаатонро вақти зинда будан татбиқ намекунед? интизори чӣ мебошед? фурсате ки ӯ аз даст додааст шумо ғанимат донед. одатан ҳамин гуна аст дӯстон. имрӯз шоҳид мешавем ки як нафари шиносамон аз дунё мегузарад ва мо барояш дуои хайр мекунему, то чанде ғамгин мешавему бас. аммо боре оё фикр мекунем ки мо ҳам дар гузарем? азизони ман, ин дунё ба касе вафо надорад. аз ин рӯ фурсати зинда буданро барои оянда истифода кунед ва аз дидани қабр ибрате бигиред. ба канали Зевас Шог'озиев обуна шавед ва барномаҳои телевизиониро бо иштироки сарояндаҳои маъруф ва дигар видеоҳои ҷадид бубинед.